Ташаккур барои иштирок дар чунин консерт. Ман фикр мекунам, консерти имрӯза ба тамоми бинандаҳо писанд меояд. Бале, зеро ки имрӯз сарояндагони мо аз сидқи дил суруд сароиданд ва барои мухлисони азизи хеш ҳунарнамоӣ намуданд. Бале, таманно орзу мекунем, ки ҷашни Наврӯз ҳамеша хушбахтию некномиро ба хонадони шумо иҳдо кунад. Ҷашни Наврӯз муборак! Элегант Продакшн маркази хизматрасонӣ буда, дорои дастгоҳу таҷҳизоти муосири сабткунанда аст. Агар шумо маросими шодиву нишаст доред, ки мехоҳед, то дер хотирмон бошад, пас Элегант Продакшн барои шумо имкони васеи хизматрасониҳоро фароҳам меорад. Мо бо истифода аз технологияи нави ҳозиразамон бо формати HD 4K дар хизмати шумоем. Ҳамчунин сабти клипу консертҳо низ дар сатҳи баланд анҷом медиҳад. Элегант Продакшн шарики боэътимоди шумо дар тамоми маросимҳост.